хоҷагии деҳқонӣ Ёрмаҳмад воқеъ дар ноҳияи Кушониён аз ҷумраи хоҷагиҳоест, ки бо истифода аз донишу таҷриба дар дохили гармхона ва ҳавои кушод парвариши қулфинайро баро мондааст. Дар хоҷагии мазкур асосан нави фестивал ва қисман туркию кореягии қулфинай, ки тамом маззаи қулфинайҳои маҳаллиро дорад, киш гаштааст. усули парвариш низ замонавӣ буда бо истифода аз зери ҳарир ва обёрии қатрагӣ баро монда шудааст. баъзе усулҳои пештараш хеле ки гуфтем мешинондан ҳамин чиза бароҳ мондагӣ буданд. Фақат онҳо як мавсими кӯтоҳ тахминан ягон 2 ҳафта ё мумкин ягон 3 ҳафта ҳосила ҷамъоварӣ мекарданду тамом мешид ҳосилшон. барои ҳамин ин усулҳои ҷадид хеле барои мо хараҷотамонам кам кард. ҳам муддати зиёд мо чиндем мисол ҳосил, ҳам доим бозори мо бигем ки аз ҷиҳати маҳсулоти тару тозаи ватанӣ таъмин шиду, ҳам деҳқонам дар ин ҳолат бо зиёдтар фоида мекунад. бояд гуфт ки хоҷагии мазкур дар ихтиёри худ беш аз 4 гектар замин дошта, дар майдони 40 сотих парвариши 3 нави қулфинайро баро мондааст. 18 самдори хоҷагии ҳамроза аз пайи нигоҳубини ниҳолҳою ҷамъоварӣ ва ба фурӯш гузоштани ҳосили пухтарасидаи қулфинай гашта талош менамоянд, ки ба ин васила ҳам рӯзгори худро пеш баранд ва ҳам дар фаровонӣ бозори истеъмолӣ самгир бошанд. ба усулҳои ҷадид ба монанди чобуқ кардану ба замина нарм кардан мешавад, ё ҳамаш қариб ки айбайн мераванд. мо болои заминда пилёнка салафан яъне кашидаги ҳастем, ки ҳам худи намира нигоҳ медорад дар худ, ҳам баъзе алафҳои бегона мисол намесабзад, бо заминам сахт намешавад. ҳамин ҳолат хеле кори моро сабук мекунад ҳамин ҳолатҳои кор. баъд дигар бартаришам ҳамин ки хеле гуфтем болои ҳамун ҷӯяки заминда мисол ҷӯякҳои гирифтагимда мо салафан кашидаги ҳастем. худи ҳамин қулфинай вақте ки мисол ҳосил тайёр шидан мегирад, дар ҷои тозагӣ калон мешавад, мепаза, сурх мешавад, аз хокулой дар эмин мемонад. чанд минтақаро рафтем дидем, баъзе бачаҳо буданд ки ба усулҳои обёрӣ қатрагӣ кардагӣ буданд. ба мо ҳамин бисёртар писанд омад ки як муддати дарозтар ҳосил ҷамъоварӣ карда мешавад. аз ҷиҳати дар зери пилёнка агар дар гармхона агар парвариш агар мо бароҳ мисол бимонем ҳамин ҳолата охирои октябр чиниши ҳосил сар мешавад, то қариб ки ҳамин баҳора аввалош чиниш давом мекунад. ба гуфтаи хоҷагидор парвариши қулфинай бо истифода аз ҳарир хуб аст, зеро дар баробари осон гардонидани кори деҳқон ҳамчунин сифати маҳсулотро хуб ва бозоргузар нигоҳ медорад. ғизотиро осон мекунад. мо ба ҷӯяк вақти об мемонем, об мерава, ҳама замина нам мекунад. дар ин ҳолат дохили гармхона хеле пар мешавад. намигарӣ ки зиёд шид, мо бихоҳем нахоҳем албатта зиёни хуша намигарӣ мерасонад. барои ҳамин обёри қатрагӣ вақте ки мисол шумо агар аҳамият додагӣ бошед, ам оба як миқдори муайян мемонед, намигарӣ зиёд намешавад. диде ки намигарӣ кам аст, ягон муаммо нест. бо метонем ки фардо ё ки мисол пагаш мисол ё ки рӯзи дигар аз нав бо об мемонем, ба хотири намнокиро таъмин кардан. хоҷагии мазкур дар баробари парвариши 3 соли қулфинай ҳамчунин кӯчатҳои гуногуни ниҳолҳои минтақабовгаштаи ҳосилхезро омода карда ба дигар деҳқонону кишоварзон дарсас менамояд. ин хоҷагидорӣ бо таҷриба ният дорад, ки дар оянда низ майдони навъҳои гуногуни бо сифати қулфинайро ҳамворӣ сохта, дар тамоми фасли сол бозорҳои мамлакатро ба ин меваи серхаридор таъмин гардонанд.